Салоҳиддин Ғафуров, коршиноси футболи Тоҷикистон ва ҳамчунин ин кас дар назди дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам иқомат доранд. Мо ҳоло бо он кас суҳбат анҷом медиҳем. Хуб, акои Салоҳиддин, акнун даври 8-1 ниҳоӣ аст, даври бисёр ҳам як муҳим, ки бохт агар шавад тамом. Даста чӣ гуна тавро мешавад? Шумо дар дурани онҳо ҳастед, чӣ навигариҳо ҳасту, чӣ маълумоте ҳаст, ки ба мардум расонед? салому алейкум ба ҳама мухлисони футболи тоҷик. Ман аз номи худам ва аз номи роҳбарияти федератсия ва аз номи роҳбарияти дастаи тими мунтахаб ҳамаро бо ин ғалаба табрик мекунам ва даста тайёрияш нағз аст. ҳама ба ин тарои ба бозӣ ки бо Аморат мешавад, мо хуб тайёрӣ дида истодем ва мураббиёни таҳлилгар ҳар як нуқта, ҳар як деталое ки дар дастаи Аморат аст, мо дида баромада истодем ва аз ҳисоби амон мо машқҳои худро барои ин бозӣ тайёр карда истодем. Ин душвор аст, дастаи душвор аст ё ки на? Бисёр дастаи хуб аст, дастаи хуб аст, дастаи Аморат. Бозигарои хуб дорад. Чӣ хел агар шумо мушоҳида карда бошед, бозиҳои онҳоро тамошо карда бошед, номери рақамҳои 10, 11, 8 бисёр бозигарони хуб ҳастанд, рақами 6 ва як бозии хуби нишон медиҳанд, бозии комбинатсионӣ ҳастанд ва мушкилӣ ҳам мешавад, барое ки шумо агар ки мушоҳида карда бошед, ҳар як бозӣ ки дар ин ҷоми Осиё гузашта истодааст, бисёр бозиҳои заиф нестанд, ҳама бозӣ қавӣ аст ва мо гуфта наметавонем. Агар ки шумо дида бошед, бозии дастаи мунтахаби Эрон бо Гонконг чӣ хел гузашт. ҳама мегуфтанд ки дастаи Гонконг заиф аст, лекин дастаи Эрон онҳоро бо як чӣ хел гӯям душворӣ ғалаба кард. Инҷо мо аз ҳуҷум бештар кор мекунем ё ки аз дифоъ? мо дар давоми ин 2 рӯз боз гуфтам ки мо таҳлил мекунем ки бо ин дастаи Аморат чӣ хел бозӣ кунем. Ба фикрам мо фикри ман аст ин ки мо бояд аз ҳуҷум сар кунем, чунки гуфти ҷаноби олии муҳтарам президенти Тоҷикистон мамлакат Эмомалӣ Раҳмон чӣ хел гуфт, агар ки мо хоҳем ки ғалаба кунем, бояд ҳамла кунем. Саломат бошед, ба шумо баробар.